нишонбобод додаров тури чандин сол аст ки дар 50 сотиқ замини назди ҳавлигиаш гармхона бунёд карда лимӯ, апелсин, мандарин парвариш менамояд. ӯ ҳамроҳи оила кор карда зиндагии имрӯзаро аз даромади ҳамин гармхонааш пеш мебарад. собиқадори меҳнат 81 сола одамам не ки ҳамин завқи лемон маро ёш кардагай. завқи лемон ёш кардагай. барое ки вақте дар дурини лемон, дар дурини зариат, дар дурини ҳамин кору бор мекунед зариатуда одами коргар ҳамон вақт ҳаловат мегирад. одами коргар, одами деҳқон ҳамон вақт аз ҳосили деҳқони худаш албатта хурсанд мешавад. не ки накуна нашуд бага агар намешия ва деҳқонӣ нест. албатта хараҷот мекунед, хараҷота мепӯшонад, албатта бо як натиҷаи метиямода. ман ҳамин телевизорро мебинам, баромади роҳбари давлата мебинам, гоҳ вақт тоқати нигаҳ кардан намешавад. барое ки ман бисёр хорӣ, зорӣ, гушнагӣ, ташнагӣ, ҷангу ҷанҷолро бисёр дидагиам. албатта ҳозира бинед ки ноширгӣ кардан дар кор нест. давлат давлат ҳозир давлати мовори давлати нағз нест. ҳозир ҳама ҷо замину обод додагия. 2 гектар замини хоҷагӣ деҳқонӣ дорум. албатта бачаҳом кор мекунад, худам бо ҳамин мекунам. занбури асал дорум. занбури асал 110 оила занбури асал дорем мо. солёни охир дар шаҳри ҳисор ба масъалаи бо сабзавоти тару тоза таъмин намудани аҳолӣ дар фасли сармо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. дар тобиати ҷамоати деҳоти дурбади шаҳри ҳисор якчанд гармхонаҳо фаъолият доранд. деҳқонон ҳамасола дар гармхонаҳо лимӯ, апелсин, мандарин, карам, лаблабу, пиёзу сабзӣ, помидору бодиринг ва дигар сабзавотҳои ниёзи мардум дар фасли зимистонро кишт менамоянд. кишоварзони хоҷагӣ ҳангоми суҳбат мегӯянд ки чун аз даромади ҳарсола масоҳати гармхонаҳо зиёд карда мешавад. барои нигоҳубин кардани ҳамин ниҳол мо ҳама каса мечаспем. албатта як кас меша компирум ҳаст, бачаҳо ҳаст, ҳамаша нигоҳ мекунем, доруша метиҳем, поруша метиҳем, нигоҳ мекунем. абрезка таомш дага бо тайёри ина зимистони маҳкам кардан хараҷот дорад. албатта бе хараҷот ҳосил намешавад. як чи хараҷот мекунед, як чи мегиред. ҳозир доруш қимат иш лекин ҳамаша мепӯшонад. ҳамин ҳосил шавад, ҳамаша мепӯшонад. мақсади асосии кишоварзони ҷамоати деҳоти дурбади шаҳри ҳисор ин нигоҳ доштан ва устувор намудани истиқлолияти озуқавории кишвар аст. зеро имрӯз бояд аз заминҳое ки вобаста карда шудааст самаранок истифода бурда истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро зиёд намоянд.